нархи танировка кардан 5848 сомона дар бар мегирад. тибқи боло рафтани як нишондиҳанда дар ҷумҳурии Тоҷикистон. дар ҳамин видео ҳаракат кунем ки билети бисёртар бихарен ва ёро дигар даъват намекунам, чунки ҳамун вайни билетеро дастрас мекунанд ки ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. бародарони азизу гироми қадр, фаромӯш накунед ки дар канали ма конкурс рафтестай. ҳамин видеоҳои моро зиёда аз 20 ё 30 ҳазор нафар тамошо мекунанд. я ҳаракат кунед, дастгиритона нишон битен, видеоро тамошо кунед, донаия ё ядонаияи билет бихаред. ма аз ҳамаи шумо миннатдор мешавам. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки ҳамин видеоро тамошо кардесен. ҳамагӣ 58 дона призай ва нархи як дона билет 200 рублай. шумо метавонед ки ба 200 рубл соҳиби тӯҳфаҳои гарани бишен. ин ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброя. сумтам мепартой ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай. бо дар WhatsApp-аш чек тароӣ мекунӣ, ҷошда билетита миёя. мошино ягон ҷошон проблема надорам бародаро. ҳамагӣ сета мошинай. ята Camry D, ята Camry C ва я мошини советскии дига. бародарои азиз, фаромӯш накунед ки 3 нафаре ки аз ҳамада билети бисёр мехара, путёвкаи Дубай падарка карда мешава. ба ҳамин хотир бародарои азиз, шанс ай даст натиен. ҳаматонда муваффақият. хоб, мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. қарори нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон оиди боло рафтани нархи нишондиҳанда дар соли 2024 нархи танировка кардани мошинҳо низ боло рафт. ба далели боло рафтани нишондиҳанда барои ҳисобҳо аз аввали сол нархи иҷозатномаи яксола барои сиёҳ кардани шишаи мошинҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон афзоиш меёбад. чихеле ки медонед, дар ҷумҳурии Тоҷикистон як нишондиҳанда баробар ба 68 сомон буд ва шурӯъ карда аз 1 январи соли 2024 нархи як нишондиҳанда баробар ба 72 сомон шид. ҳамин тариқ қимати сиёҳ кардани шишаи мошинҳои бароришашон баъди январи соли 2005 аз оғози сол 344 сомонӣ гаронтар мешавад. яъне ки мошинҳое ки то соли 2005 мебошанд, нархшон 344 сомони дигар дабавка мешавад. яъне ки мошинҳое ки то соли 2005 мебошад, нархи танировка карданшон 4680 сомон мешавад ва мошинҳое ки аз соли 2005 боло мебошанд, нархи танировка кардан 5848 сомона дар бар мегирад. ва ногуфта намона ки дар инҷа боз як мисоли дигарам оварда мешавад. нафарҳое ки мисол дта тирезаи ақиби мошинишона сиёҳ мекунанд тамом, барои ин нафарҳо боз нархи танировка кардан арзонтар мешавад. яъне ки мошинҳое ки солшон аз 2005 боло мебошад, агар ки д тирезаи қафошона сиёҳ кунанд, нархаш баробар ба 3240 сомон мебошад ва мошинҳое ки то соли 2005 мебошанд, нархи танировка кардани д тирезаи қафошон баробар ба 2520 сомон мешавад. яъне ки мақсади гап асосии имрӯзара мо ба назар бигирем, оиди боло рафтани нархи сиёҳ кардани шишаҳои мошин, мо қарори нава ба шумо фаҳмондем. тибқи боло рафтани як нишондиҳанда дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳама чизо қариб ки нархаш боло меравад аз сабаби боло рафтани нархи нишондиҳанда. хоб, тамошобинони азизу гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. як кас нависонда: ассалому алайкум, Новосибирск чанд сум шидаи патент? оиди нархномаи патент дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия дар соли 2024 мо дина видео кардем. видеош дар канал ҳастай, метавонед дуроин тамошо кунед. агар шаҳрҳоеро ки мо номбар накарда бошем, дар ҳамун рӯйхат значит ном ва нархаш бидагӣ нестай. меҳроҷ нависондай: ассалому алайкум акаҷон, финали конкурс қариб омад, ҳичи чанд билети дигар мондай? бале бародарони азиз, боварӣ дорам ки шумо дастгирӣ мекунед. дар ҳамин видео ҳаракат кунед ки билети бисёртар бихарен. я билет 200 рублай, шумо ба 200 рубл бахти худтона бисанҷен ва мо тезтар финала аниқ мекунем. ҳаракат ки бародари азиз, шояд ти ягон приз бигирӣ. як кас нависондаи одамое ки соли 2023 патент гирифта буданд ва официально кор намекунанд, бояд чӣ кор кунанд? одамҳое ки пештар патент доштанд, вайҳо бояд ҳатман трудовой договор кунанд ва 2 моҳ муҳлат доранд ки уведомление рӯй кунанд барои тасдиқ кардан, яъне барои доштани трудовой договоршон. ҳама ҳатмӣ мебошад ки трудовой договор дошта бошанд. дар Федератсияи Русия қонуни нав омадагиа. як каси дигар нависондаи видваренияро чӣ хел аннулировать кунем, илтимос?
выдворенияро аннулировать кардан намешавад, бародари азиз. Шейх нависондай: ассалому алейкум, сози хуби ака. Ҳамин ман 2 сол шид Москва даем. Соли таваллудам 2006. Ман моҳи январа охир рӯзда 18 сола мешавам. Агар ман ҳозир Тоҷикистон бурам, бо айусон омада метавонам ё не? Ман як моҳ истоданиям Тоҷикистонда. Илтимос, ҳамин саволумда ҷавоб медодем. Оиди чӣ масъала гуфтаистае ки омадан метавонӣ? Яъне оиди давернас дар назар дошта бошӣ? Бале, бародари азиз. То мисол баъди як моҳ ки 18 сола бошаи Тоҷикистон меои, айси худуд озодона рафта метавонӣ. Як кас нависонда: ассалому алейкум ака. Шахсое ки хизмати алтернативӣ карда вайни билет доранд, аблава ҳуқуқ дорад ӯро ба хизмат даъват кунад ё ин ки не? Нафарҳое ки вайни билет мегиранд бо тариқи хизмати алтернативӣ вайро дигар даъват намекунанд, чунки ҳамун вайни билетеро дастрас мекунанд ки мисол 2 сол рафта шаҳрвандо хизмат мекунанд, баъд ҳамура мегиранд. А касе ки хизмати алтернативӣ мекунад, ҳамура вайни билеташ ҳамихеле мебошад. Як кас нависондаи Москваро нагуфтем чанд рубл шидае. Патент дар шаҳри Москва имсол 7500 рубл мебошад. Як каси дигар нависондаи меган кадоми русиро намедонам. Тоҷикистон рафта омадан наметавонам. Не, хеле қонуну хеле тағйиротҳо нашидае. Ин гап ягон асос надорад. Як каси дигар нависондаи ҳазор раҳмати калон, бародари азиз. Барои маълумотҳои нав, ман як мухлиси ҳамешагии шумо аз ноҳияи Масчоҳ. Барои дигар зинда бошед, бародари азиз. Зиндаву сарбаланд бошед. Ҳар нафаре ки моро тамошо мекунад ва ҳар нафаре ки моро дастгирӣ мекунад ва суханҳои хуб менависонад, мо аз ҳамаи шумо миннатдорем ва ба назар мегирем ва мо низ ба хотири шумо кӯшиш мекунем ки видеоҳои нав тез бикунем, хабарҳои нав бирасонем. То видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.